бемории коронавирус табобатшаванда аст. боз 6 тан аз гирифторони ин вирус ки дар беморхонаҳои ҷумҳурии мардумии Чин бистарӣ буданд мураххас шуданд. ба маълумоти охир шумораи нафароне ки дар ин кишвар аз ин беморӣ табобат ёфтаанд аллакай ба беш аз 70 мерасад. ҳарчанд ҳанӯз мутахассисон маводи дорувории зидди ин вирусро истеҳсол накардаанд, вале табибон дар мубориза бар зидди ин маризӣ аз доруҳое ки барои табобати дигар бемориҳои вирусӣ истеҳсол шудаанд истифода мебаранд. аз ҳамин сабаб табобати коронавирус аз 1 то 2 ҳафта тӯл мекашидааст. ба маълумоти охир коронавирус ба марги беш аз 170 нафар сабаб шуда, наздики 8000 тани дигарро мубталои худ намудааст. ҳолатҳои гирифторшавӣ ба ин вирус ҳамчунин дар Ҷопон, Фаронса, Олмон, Камбоҷа, Финляндия, Амрико, Австралия ва чанд давлати дигар ба қайд гирифта шудаанд.